Дар мизи мудаввар муовини раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Имашозода Анвар Имашо, намояндагони касбу кори гуногун, соҳибкорон ва устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моиншо Назаршоев иштирок намуданд. Қайд гардид, ки мушкилии бо ҷойи кор таъмин набудани ҷавонон ва бекории онҳо доғи рӯз ба ҳисоб рафта, дар ин росто тадқиқотҳо гузаронида шуданд. Ректори Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моиншо Назаршоев Юсуфзода Гулзорхон оиди ин масъала фикру мулоҳизаҳои худро пешкаш намуд. Устодони донишгоҳ дар навбати худ намоиши ҷолибро дар хусуси тадқиқоти масъалаи зерин пешкаши иштирокдорон намуда, оиди мақсаду вазифаҳои асосии омӯзиш ба иштирокдорон маълумот манзур намуданд. Гуфта шуд, ки теъдоди бекорон ва муроҷиати онҳо барои кор дар соли 2015 7000 ташкил дода, дар соли 2020 он ба 9000 расид, ки тамоюли зиёдшавӣ дорад. Ҳамчунин муҳоҷирони баргашта нисбати соли 2018 дар соли 2019 ҳазор маротиба зиёд шудааст. Қайд гардид, ки сатҳи бекоронро бештар занон ташкил дода, синни аз 20 то 25 соларо дар бар мегирад. Зимни тадқиқот маълум гардид, ки аксари ҷавонон ба сабаби кам будани музди меҳнат, набудани таҷрибаи корӣ, надоштани шавқ ба кор ҷалб карда намешаванд. Дар рафти мизи мудаввар роҳи ҳалли мушкилиҳо ва пешниҳодҳо манзур гардонида шуданд. Муовини раиси вилоят қайд намуд, ки таъмини сокинон бо ҷойи кор ин пеш аз ҳама ба вусъат додани саноати кишвар робитаи бевосита дорад. Зикр намуд, ки сабаби бекории ҷавононро аз рӯи чанд нуқта метавон арзёбӣ намуд. Якум, баҳри ҷалби ҷавонон бо ҷойи кор аз ҷониби ҳукумати мамлакат ҷойҳои кории холӣ пешниҳод мегарданд, ки ҳукумат маҳз ба чунин мутахассисон ниёз дорад. Мутаассифона, дар ҳудуди вилоят чунин мутахассисон кам ба назар мерасанд ё ҷавонон хоҳиш кор кардан дар ин соҳаҳо надоранд. Сохтмони ҳар гуна иншооти ҳудуди вилоят зиёд гардида, аммо шумораи мутахассисони соҳибтаҷриба дар чунин иншоот намерасад. Дар рафти мизи мудаввар ҳамчунин вобаста ба масъалаи мазкур аз ҷониби дигар иштирокчиён фикру мулоҳизаҳо баён гардида, баҳри ҳалли онҳо пешниҳодот манзур гардонида шуд. Дар рафти ҷаласа раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов иштирокдоронро бо рӯзнома шинос намуда, зикр дошт, ки Ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар давраи басо мушкили солҳои 90-ум аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ташкил гардида, баҳри нигоҳ доштани сулҳу субот дар Тоҷикистон Шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистонро созмон доданд. Ба шӯро олимону шоирон, нависандагон ва шахсони сиёсатмадор фаро гирифта шуда, имрӯз зиёда аз 3 миллион аъзои ин ҳаракати ҷамъиятӣ фаъол мебошанд. Имрӯз таҳти рудобаи мукаррам муовини раиси Шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон шӯро фаъолияти назаррас дар тамоми манотиқи кишвар дорад. Вобаста ба масъалаи интихоб ва тасдиқи муовини раиси Шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилоят, котиби он ва аъзоҳои шӯро профессор Ҳоким Қаландариён ба ҳайси муовини шӯро дар вилоят интихоб гардида, котиб Абдулназар Абдулназаров ва собиқадори шӯро Матобшозода Арамбегим тасдиқ шуданд. Раиси Шӯрои ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилоят Ёдгор Файзов нақшачорабиниҳои минбаъдаро пешкаш намуда, бобати гузаронидани конфронсҳо дар идҳо ва ҷашнҳои миллӣ дар пеш истода сухан намуд. Аз рӯи масъалаи сеюм шарҳи паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси вилоят баромад намуда, қайд дошт, ки солҳои охир он нақшачорабиниҳое, ки дар паёми Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақшагирӣ мегарданд, амалӣ гардида истодаанд. Қайд намуд, ки паёми имсола аз ҳашт бахш иборат буда, Пешвои миллат дар нуқтаи аввал ба таъсири бемории сироятии COVID-19 ба иқтисодиёти кишвар таваҷҷӯҳ равона намуда, қайд гардид, ки бо дар назардошти буҳрони иқтисодии байналмилалӣ Тоҷикистон тавонист таҳти сиёсати хирадмандонаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқтисодиётро мустаҳкам нигоҳ дорад. Раиси вилоят ҳозиринро ба як нуқтаи дигари паёми Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷалб намуда, дар хусуси бунёди корхонаҳо ва суръаткунонии саноати кишвар маълумот манзур намуд. Истеҳсоли маҳсулот саноатӣ 19% зиёд шуд, кишоварзӣ 8% зиёд шуд, маҳсулоти озуқа 28% зиёд шуд, 300 коргоҳ ва корхонаи саноатӣ сохта ба истифода шуд бо 6500 ҷойи корӣ, 193 ҳазор ҷойи корӣ таъсис дода шуданд. Ин буд дар бахш якум, вақте ки Пешвои миллат вазъияти ковид ва вазъи умумии солро ҷамъбаст карданд. Бобати рушди нерӯи сабз дар кишвар қайд карда шуд, ки соли равон бунёди як қатор нерӯгоҳҳои барқи обӣ ба нақша гирифта шуда, сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Себзор дар вилоят яке аз масъалаҳои дигари паём унвон гардид. Ҳамчунин аз бунбасти коммуникатсионӣ раҳоӣ намудани кишвар яке аз ҳадафҳои асосӣ ба ҳисоб рафта, дар ин росто дар паёми Пешвои муаззами миллат дар хусуси таъмири роҳҳо ва сохтмони долонҳо дар мавзеи Барсем таъкидоти махсус равона гардид, қайд намуд раиси вилоят. Барои вилоят мухтор Кӯҳистон Бадахшон чандин роҳҳоро ҷаноб олӣ номбар карданд. Мо ба кун зарур нест. Барои мо муҳимтаринаш роҳи Қалайхон Ванҷ. Ки гуфтанд, ки ин на фақат иқтисод ва иҷтимоъ, балки мафкураи мардуми вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро дигар мекунанд. Сохтмони пул аз болои дарёи Ғонд дар маҳаллаи Шарифободи шаҳри Хоруғ ва бунёди долонҳои зидди тармавӣ дар мавзеи Барсӣ. Ва замини ҳозир дар вилоят сохтмони 18 кӯпрукҳо аз ҳисоби маблағҳои Бонки Ҷаҳонӣ ва Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. Дар рафти ҷаласа раиси вилоят ҳамчунин бобати масъалаҳои дигари паём, аз ҷумла рушди соҳаҳои тандурустиву сайёҳӣ, кишоварзиву маориф ибрози назар кард. Таъкид карда шуд, ки мин баъд тибқи нақша аъзоёни Шӯрои ҳаракати ҷамъиятии Ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон дар вилоят фаъолият намуда, дар пойдории сулҳи ҷовидонаи Тоҷикистон аз худ нақши босазо мегузоранд. Чорабинӣ бо савти дафу доира оғоз шуда, сипас бобои деҳқон ва маликаи Наврӯз мужда аз Наврӯзи оламафрӯзро ба ҳамагон расонданд. Омадани маликаву бобои деҳқон рамзи сарсабзиву гулгулшукуфоӣ ва аз омад-омади наврӯзи баҳор дарак медиҳад. Наврӯз таҷассумгари тамоми нишонаҳои некиву накӯӣ ва покизагии сарчашмаи бузурги ахлоқию бунёдкорӣ мебошад. Ман баҳорам, ман баҳори орзуям, омадам. Сомонаҳои интернетӣ ва дар газетаву маҷаллаҳои Шуғнон ва Бадахшон муаррифӣ шудам. Ба ғайр аз ин, ман аз соли 2016 то ин ҷониб яке аз иштирокчиёни Академияи хурди илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам ва ҳоло дорандаи узви вобастаи Академияи хурди илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастам. Имсол бошад, ман лоиҳаи худро ба Универсиадаи Авроосиёгӣ ба шаҳри Москва равона кардам ва ҳоло натиҷаҳои худро интизорам ва ният дорам, ки дар озмуни ҷумҳуриявии Илмфурӯғи маърифат низ дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок варзам. Наврӯз пайвангари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. Маъз ин аст, тамоми қишри ҷомеа ин идро бесаброна интизоранд. Мусаллам аст, ки дар доираи фарҳанги бумӣ бо назардошти махсусиятҳои табиату ҷамъият дар гузаштаи начандон дури мо ҷашнҳои мардумӣ, аз ҷумла Меҳргон, Тиргон, Сада ва Наврӯз барои тараққӣ додани зиндагии инсонҳо баргузор гардидаанд. Ситоишномаи Наврӯз беинтиҳосту ҳудуд надорад. Он басо муҳтавоманд буда, дорои силсилаву анъанаҳои хеш мебошад. Наврӯзи кӯҳан зинда кунад хоки кӯҳан, аз нав бикунад ҷома ба тан боғу чаман. Аз партави хуршед замин гарму чаман гарм, аз ҳиммати найсон дили деҳқони кӯҳан гарм. Баргузории чорабиниҳои наврӯзӣ бори дигар нишона аз арҷ гузоштан ба ин ҷашни муқаддасу аҷдодӣ буда, ҳар як фарди меҳанпараст ва оиндӯст ба ин ҷашн эътибор ва эҳтироми хос дорад. Райҳонбегим Мавлобахшзода, муовини раиси Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хоруғ, ҳозиринро бо омад-омади Наврӯзи хуҷаста табрик намуда, иброз дошт, ки Тоҷикистон дар ҳақиқат ҳам ватани Наврӯз мебошад. Маҳз бо талоши роҳбари давлат, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эътироф карда шуд. Дар баромад инчунин роҷеъ ба вусъати корҳои ободониву созандагӣ дар партави паёми президенти мамлакат ба Маҷлиси Олии кишвар ибрози ақида карда шуд. Баъди баромад ба аъзоёни тозаинтихоби Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон шаҳодатнома супурда шуд. Намоиши таомҳои миллӣ, ҳунарҳои дастӣ, ки аз тарафи донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ ба намоиш гузошта шуд, шаҳодат аз он дод, ки бонуи тоҷик дар баробари аз худ намудани касбҳои гуногун, инчунин ҳунарҳои мардумиро низ гиромӣ медорад. Дар ин дастархон тамоми таомҳои миллиро оростаем. Барои тайёр кардани ширбиринҷ мо сараввал биринҷро меҷӯшонем. Вақте ки биринҷи мо мулоим мешавад, мо вайро бо таби дили худ ба он шакар ё намакро илова мекунем. Баъд аз он ки шакарро, намакро илова кардем, вайро дар шир мемонем. Камтари дигар бо шир меҷӯшад ва таоми мо омода аст. Албатта, ҳеҷ ягон тантанаи наврӯзиро бе иҷрои суннатҳои хоси идона тасаввур кардан нашояд. Мувофиқи имконият аз ҷониби донишҷӯён ба ин ҳадаф низ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. Хошони сепехри ранги зебои чаман, гулрез бувад аҷаб аҷаб хоки ватан. Дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби директори коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ ба донишҷӯёни фаъол ифтихорномаҳо супурда шудаанд. Наврӯз кӯҳантарин ҷашни мардуми ориётабор ва ҷашне, ки дар тӯли қарнҳо ҳамеша ҷавон аст ва сол то сол дар дили пиру барно бештар ҷой мегирад. Агар ҷашни Наврӯз арзишҳои беҳтарини инсонӣ, хислатҳои некӯӣ, тараннумгари некиву адолат намебуд, оё то замони мо зинда ва баъди насли имрӯза низ поянда мемонд? Ҳаргиз на. Таърих гувоҳ аст, ки башарият дар масири ҳастии хеш дорои маросимҳову ҷашнҳои зиёде будааст, ки то замони мо боқӣ намондаанд, зеро бо мурури вақт ниёз ба таҷлили онҳо намонда буд. Вале Наврӯз, ин гурди кӯҳансол, бо нерӯи ҷавони худ ҳамоно зинда аст, чунки пояндадори он ғояҳои инсондӯстӣ, некӣ, сулҳу салоҳ мебошанд. Маншаи Наврӯз фарҳанги мардуми ориётабор, пиндору гуфтору кирдори некӯ ҳаст. Дар кишвари тоҷикон бо ҳидоятҳои пешвои ин мардум, Эмомалӣ Раҳмон, ҳатто умдатарин оинҳои наврӯзӣ ҷустуҷӯ ва омӯхта шуданд. Олимон, мардумшиносон бобати арзишҳои наврӯзӣ рисолаҳо ҳимоя карданд, мақолаҳо эҷод намуданд ва саропои Наврӯзро панду андарз хонданд. Яке аз ин оини беҳтарини наврӯзӣ ин оини покизагӣ мебошад, ки на танҳо тоза намудани хонаву боғу роғ, гирду атроф ва табиатро дар бар мегирад, балки маънои аслии он тоза намудани хонаи дил, аз ғубори кинаву адоват пок гардонидани қалбҳо мебошад. Шоку баҳор муборак! Барои шумо муборак! Тозагӣ, ки худгарави саломатӣ ва яке аз беҳтарин хислатҳои некӯи инсонӣ ҳаст, ҳамеша ҳамқадами Наврӯз будааст ва маънои дигари тараннуми тозагии ин ҷашн бахшишу авф, аз гуноҳҳои ҳамдигар гузаштан ва бо ҳамдигар дар рӯзи нав бо чашми самимияту меҳрубонӣ нигаристан аст. Дар таърихи фарҳанги мардуми эронитабор ҳеҷ як анъана ва расму оин чун ҷашни хуҷастапай ва фархундаи Наврӯз азизу арҷуманд нест. Наврӯз пайвангари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъаноти ниёгон мебошад. Ҷашни Наврӯз аз қадимтарин ва густурдатарин идҳои мардумони эронитабор буда, умри дароз беш аз 5000 сола доранд. Тавре ки аз номи он бармеояд, Наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта, дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. Наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор мебошад. Рақсу бозиву шеърхонӣ, намоишҳои гуногун, хони идона худ тараннумгари зиндагӣ ҳастанд ва Наврӯз худ зебогии ҳаёт, муаррифгари ҳастии пур аз накҳати инсоният мебошад. Тоҷикон аз он тафаххур доранд, ки ҷашни ниёгони ин мардум имрӯзҳо ҷаҳонист ва онро ҷаҳониён танин доранд. Ҷашни Наврӯз инъикосгари рӯзгорони тоҷикони кӯҳистон, муаррифгари фарҳанги онҳо мебошад ва ин ҷашн дар тӯли ҳастии хеш ҳазорҳо наслиҳоро тарбия намуда, боз ҳазорҳо наслиҳои ояндаи башариятро тарбия хоҳад кард. Булбул ба нола, борону жола, омад аз баҳор, омад аз баҳор. Ба хотири таҷлили рӯзи Наврӯзи аҷам дар тамоми идораву муассисаҳо чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ баргузор мегарданд. Озмуни кадбонуи беҳтарин аз қабили озмунҳое ба шумор меравад, ки дар ҳошияи эълон гардидани солҳои 2018-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ баргузор мегардад. Ин навбат бошандагони кӯчаи Одина Сабзалиеви маҳаллаи Сайфулло Абдуллоев бо иштироки фаъолзанон ва ҷавондухтарон озмуни кадбонуи беҳтаринро доир намуданд, ки дар он таомҳои миллии хоси мардуми Бадахшон ба намоиш гузошта шуд. Мавриди қайд аст, ки занони фаъоли ин маҳалла пайваста дар чорабиниҳои сиёсиву фарҳангӣ фаъолона иштирок варзида, маҳорати кадбонугии хешро дар дараҷаи баланд нишон медиҳанд. Ин аст, ки дар омода намудани дастархони озмунӣ низ саҳми бузург гузошта, таомҳои хоси тоҷикони кӯҳистон аз қабили атола, боҷ, ношхӯпа, нонҳои чормағзӣ ва анворҳои дигарро ба мараз гузоштанд. Дар баробари хони наврӯзӣ боз ҳунари бофандагӣ, тоқидӯзӣ, муҳрабофиро низ пешкаш намуданд, ки шаҳодати ҳунари волои ин бонувонро гувоҳӣ медод. Ба асосгузори сулҳу ваҳдат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии беҳандозае, ки соли 2019-2021 соли ҳунарҳои мардумӣ эълон карда буд, изҳори миннатдории худамонро баён менамоям. Дар охир ба ҳамаи мардуми Бадахшон, ба ҳамаи Ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтаниам, ки ҳар рӯзатон Наврӯз буд, Наврӯзатон пирӯз буд. Ташаббусҳои фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои эҳё ва равнақ додани он ҳунарҳое, ки дербоз дар гӯшаи фаромӯшӣ буданд, зинав эҳё гардида, баҳри хориҷиён пешкаш гардиданд. Аслан ҳунари волои занону ҷавондухтарони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таърихи қадима дошта, ҳар як нигора рамз маънои худро дорад. Ҳунарҳои мардумӣ яке аз самтҳои асосии муаррифии кишвар маҳсуб мешаванд. Ба ҳар тоҷику тоҷикистонии худогоҳу худшиноси миллӣ маълум аст, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёму баромадҳояшон дар баробари дигар самтҳо ба ҳунарҳои мардумӣ ва рушди онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, соли 2019-2021-ро соли ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд. Эълон гардидани соли рушди ҳунарҳои мардумӣ аз ҷониби Пешвои миллат ба ҳунармандон рӯҳу илҳоми тоза бахшида, зеро ҳунармандон барои бештар вонамуд кардани маҳсули дасти хеш кӯшиш менамоянд. Бигзор ҳунари онҳо писанди ҳамагон гардад ва маҳсули боҳмеҳр офаридаашон зеби кошонаҳо бошад. Бонувони фаъоли маҳаллаи Сайфулло Абдуллоев дар баробари омода намудани хони идона боз барномаи фарҳангиро пешкаши иштирокдорон намуданд. Ба намояндагӣ аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хоруғ муовини раиси шаҳр иштирок намуд. Ҷиҳати иҷрои амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оиди баргузор намудани фестивал, озмун, ид ва ҳунарҳои мардумӣ барои солҳои 2019-2021 дар саросари ҷумҳурӣ озмун чорабиниҳо доир мегарданд. Чорабинии навбатӣ таҳти унвони «Кадбонуи беҳтарин» дар маркази ноҳияи Ишкошим доир гардид. Ҳадаф аз баргузории ин озмун муаррифии таомҳои миллӣ, нигоҳ доштани расму оинҳои аҷдодӣ ва майли бонувони тоҷик ба идомаи анъанаҳои миллӣ маҳсуб меёбад. Дар озмун бонувони арзандаи ин ноҳия иштирок намуда, маҳорати таомпазӣ ва тарзи ороиши дастархонро манзури ҳозирин гардониданд. Аз ҷониби ҳайати ҳакамон таомҳои тайёрнамудаи ду кадбону, Анор Музаффарбекова ва Гулшодбегим Хонҷонова, беҳтарин дониста шуда, номбурдагон барои иштирок дар даври вилоятии озмун роҳхат гирифтанд. Дар фарҷоми чорабинӣ кадбонуҳои беҳтарин бо ифтихорнома ва мукофоти пулии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ишкошим қадрдонӣ гардиданд. Ҷиҳати иҷрои супориши роҳбарияти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баррасӣ намудани шиносномаи шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сари вақт таъмин намудани шаҳрвандон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, ки синну солашон ба 16-солагӣ расидааст, бо супориши роҳбарияти Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҷониби кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон чорабиниҳо гузаронида шуда, ба хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар вазъияти тантанавӣ дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тақдим карда шудаанд. Имрӯз мо ба синни 16-солагӣ расида, аз тарафи кормандони шӯъбаи шиносномадиҳӣ барои мо бо тариқи тантанавӣ шиносномаҳоро доданд. Маҳз чунин иқдому ғамхориҳои роҳбарияти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нисбат ба насли наврасу ҷавон дар сатҳи баланд роҳандозӣ гардида, хонандагон метавонанд барои давом додани таҳсили минбаъдаи худ дар донишгоҳу донишкадаҳои олии кишвар равона созанд. Мо бештар ба қувваи ҷавонон такя менамоем, чунки ҷавонон ояндаи миллат мебошанд ва боварии комил дорем, ки хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ низ дар рушду нумӯи ватан ва ободии кишвар саҳми арзандаи худро мегузоранд. Тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баромади худ қайд намуд, ҷавонон барои тақдиру имрӯз, ояндаю давлату миллат, рушди ободии мамлакат масъулияти бузург ба дӯш доранд. Ҳамзамон аз ҷониби роҳбарияти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои саривақт таъмин намудани шаҳрвандони мамлакат, алалхусус хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки синни солашон ба 16-солагӣ расиданд, бо шиносномаҳои миллии шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон саривақт таъмин гардида истоданд. Шиноснома ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияти шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷумҳурӣ ва ё берун аз он буда, мутобиқи созишномаҳои байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба синни 16-солагӣ расидааст ва дар ҷумҳурӣ иқомат мекунад, ӯҳдадор ҳастанд, ки шиносномаи шаҳрвандӣ дошта бошанд. Шиноснома ҳуҷҷатест, ки аз ҷониби дастгоҳи махсус хонда шуда, ба стандартҳои байналмилалӣ мутобиқ мебошад. Ҳамзамон дар рафти вохӯриҳо бо хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон оид ба тарбияи оилаи солим ва ҷомеаи солим, баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносии ҳар як шаҳрванд нисбати ватан модар, хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгароӣ суҳбатҳои судманд гузаронида шудаанд. Бояд қайд намуд, ки дар 129 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон дар ин давра чунин чорабиниҳо гузаронида шуда, 1542 нафар хонандагони синфҳои даҳум ва 11-уми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру навоҳии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо шиносномаҳои нави миллии шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин гардидаанд.